Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк кунед дӯстон. Дар номерҳои телефонҳои мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ. Нафароне ки аз шаҳри Ваҳдат ромид хонаи фурӯшӣ дорен, дар номерҳои мо муроҷиат кунед. WhatsApp ҳам дорем дӯстон. Ҳатман омада ба навор мегирем, реклама мекунем дӯстон. Хонаи фурӯшии шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ, аз тарафи дасти чап аст дӯстон. Аз тарафи роҳи дарвоза меоянд дӯстон. Пеш аз купрук, тарафи дасти чап ягон 20-30 метр роҳ аст дӯстон. Сеюм чорум хона аст. Сари роҳ дай 7 сотиқ замин, 3.5 сотиқи дигар алоҳида як боғ бари ҳавлида дорад дӯстон. Дарахтои мевадиҳанда 9 дархона, 350 квадрат. ҳозир рафта аз пеш хонара поли маълумота нишон метиҳем дӯстон, маълумота гап мезанем. То охири видеора тамошо кунед. Хонаҳо ремонтш нав кардагиан, камбудӣ надорад. номерои соҳибмулк ҳам мемонем. маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, ана аз шоҳрои Калоне ки омадем, ростаки хонаи фурӯшӣ ана ҳамин хона дӯстон. забораш аз ана ҳаминҷо фасад сар мешавад то ана ҳамин деворе ки зарде ки мебинем. ин хона як отделни боғ дорад дӯстон барои худ. полни забор маҳкам, як кати дига дорад. нархи навоша мемонем, номерои соҳибмулка мемонем. занг мезанем, маълумоти пурраша бо соҳибмулк медиҳад дӯстон. неҷа якчанд ҳамин дарахтои мевадиҳанда. хоб медароем ба сӯи хона. деҳаи Тангаӣ 6. полни ҳавли бручатка. аз сари роҳ аз тарафи дасти чап ҳоҷатхона. аз ин ҷо сар мекунем дӯстон. дар дуюм ошёна 2 дархона аст. 2 дархонае ки ба навор намегирем, ремонт надорад. дар ин ҷо бошад як ҷои алобхона. дедорхона бинем. инҷо як кат, об свет доимӣ аст, обашравон дӯстон. якум хона медароем. ин кухня аст дӯстон, якум дар. кухни гарнитур, хонаҳо бо чизи чораш фурӯхта мешавад. натяжной потолок. ин дари ҳамум аст дӯстон. дари ҳамум аз тарафи спални медароем. аз ин тараф ҳам дар дорад, аз тарафи спалниам 2 то ҳамум дорад. 7 сотиқ 9 дар хона гуфтем. 350 квадрат аст дӯстон. инҷо ҳам як агароти дига боғи калон ҳам дорад дӯстон. дарахтои мевадиҳандарам дар инҷо ҳаст. бинорам нав ремонт кардагиан. хонаҳо ремонташ нав аст. як спални калон. ана ҳамоме ки дидем дӯстон. ҳамин тараф роҳ, аз тарафи кухняам роҳ дорад. аз ин бар хонаи детский аст дӯстон. як хонаи калони дигар барои кӯдакона. дараш аз ин тараф аз тарафи спални аст.
خب خونه دیگران همین است دوستان. در اینجا باشد از طرف دستی راست یک тапчан, тагаш подвал, ростак як хона, як триза аз тарафи тапчан, аз тарафи дасти чап як хонаи дигар. Потолокаш натяжной, пол ҳамин аст. Як зали калонхонаи калон аст. мегузарем ба қисми дуюм бино. дар ин бар сари роҳ аз ин тараф дӯстон як хонаи зимнӣ аст. боз як хонаи дигар зимнӣ калон. ва ин дуюмги санузел аст дӯстон, ҳамоми дуюмги. хуб дӯстон, ҳамаи хонаҳоро нишон додем. як бор дигар аз сари нав такрор мекунем ки сари роҳ ба ҳоҷатхона, дедонхона, як хона ва як ҳамом якум дар ва дуюм дараш як хонаи дигар. дар дуюм ошуна бошад ду дар хона, ремонт надорад дӯстон, ва кухни як хона, ду дар хона дар ин ҷо, як хона дар он ҷо, ду дар хонаи дигар дар охираш ва як тапчан бо тагаш подвал аст дӯстон. хуб дӯстон, як боргар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ, 7 сотиқ замин, обши 9 дар хона, дуто ҳамом, 350 квадрат. гуфтем ки дар берун як боғи калон ба навор гирифтем дӯстон, дар ҳамин нарх медарояд. инҷорам як боғи калон аст дӯстон. деволо ҳама фасад задагӣ, ремонто нав аст дӯстон. ду хона ремонт надорад ва як хонаи дигараш рангу бор кардагӣ. ҳама хона ремонт дорад. нархи ин хона дӯстон 700 000 сомон, боз муомила дорад. варианти алиши квартира аз шаҳри Душанбе бошад. предлагат кунен нафароне ки мошин дорен, мошин аз Россия предлагат кунен, дар Тоҷикистон не, балки дар Россия мошин дошта бошем, предлагат кунен. варианти алиши соҳибмулк дида мебарояд дӯстон. но гуфта намонем ки дӯстон камераҳо дорад дар бино. дар ин ҷо дар ҳар як стум камера задагиам. камерое ки телефонӣ аст дӯстон. дар Россия ҳам бестен тамошо мекунед, мақсад камбудӣ нест. номерҳо барои тамос 986 11 35 35 номерҳои Тоҷикистон аст. як номери ватсапи Россия метиҳем дӯстон, метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. +7 925 92 90
095. ана ҳамин номерҳо дар поёни экран аст дӯстон. занг занед, маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад. хуб, дар паноҳи худо бошен. нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк кунен дӯстон. дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.